Дуруд, дӯстон! Хабарҳои варзишӣ дар канали Мушти Тоҷикӣ. Самандар Муродов, Самандар Муродов баъди 2 сол ба ҳашткунҷа баргашт ва ҳарифи худашро бо қарори якдилонаи доварон мағлуб кард. Хотиррасон мекунам, ки ҳарифаш дар як бошгоҳ, дар як варзишгоҳ бо Сарвар Ҳамидов тамрин мекунад ва Сарвар Ҳамидов гуфт, ки хеле қавӣ аст ва агар ба шарте ки ҳозир Самандар Муродовро UFC шартнома бандад, Самандар Муродов метавонад, ки дар топ 15 қарор гирад, чунки ҳарифаш хеле қавӣ буд ва ҳарифашро бо қарори якдилонаи доварон шикаст дод. Самандар Муродов метавонист, ки росторам ҷанг кунад, шанси хуб дошт, вале мутаассифона инро зиёдтар истифода набурд, ки ҳамон муҳорибааш ҷолибтар шавад. Ва ба ҳар ҳол бурд, дар ҳамон замин хеле гӯштини олӣ гирифт ва яке аз қавитарин ҳарифонашро шикаст дод. Ва 2 сол ҳам буд, ки муҳориба накарда буд ва ин ҳам хеле бозгашти хуб буд. Ва умедворем, ки дар ин лигаи нав қаҳрамон мешавад ва ба UFC шартнома мебандад, чунки ин лига ба UFC ҳамкорӣ доранд. Ин як филиали UFC аст ва дар ҳамон чи UFC Pass мегӯянд, дар ҳамон чи ҳар як ҳамон муҳорибаҳои ҳамин ширката UFC Pass нишон медиҳад дар прямой эфир, дар ҳамон аз тариқи мустақим. Дӯстон, мо Самандар Муродовро табрик мекунем ва умедворем, ки ӯ ҳамон дар соли оянда алон ба UFC шартнома мебандад. Хеле варзишгари хуб аст ва ман боварӣ дорам, ки ӯ яке аз беҳтарин варзишгарони UFC хоҳад шуд. Ва Лоиқ Раҷабов ҳам бо ACA шартнома бастааст ва шояд ки аввалин муҳорибаи худро дар Тоҷикистон дар охири октябр дар лигаи ACA дар Душанбе баргузор кунад. Ба Лоиқ Раҷабов муваффақият орзумандем ва дар комментҳо нависед, ки киро мехоҳед бинед бар зидди Лоиқ Раҷабов. Шояд Юсуф Раисов, намедонам, чунки онҳо гӯштин гирифта буданд ва шояд ки бо ММА ҳам худашонро бисанҷанд, ки хубтар аст, ки қавитар аст: Лоиқ Раҷабов ё Юсуф Раисов. Дӯстон, ҳарифи Лоиқ Раҷабовро дар комментҳо пешкаш кунед, чунки ӯ дар ACA октябри, охири октябр дар Душанбе ҷанг хоҳад кард. Ва Анис Якубов, Анис Якубов бояд дар Амрико меҷангид имрӯз, 16 август, вале ягон маълумот нест, мутаассифона. Шояд ки фардо ягон маълумот шавад, чунки имрӯз ӯ бояд биҷангад ва ҳам ҳатто face to face ҳам нишон надоданд. Мебинем, чунки Анис Якубов алон дар Амрико ҳаст, ӯ дар он ҷо тамрин мекунад ва бо лигаи APFC шартнома бастааст ва бояд имрӯз дар он ҷо меҷангид. Ҳозирашда ягон маълумот нест. Ман ҳатман ба шумо ин агар ягон маълумот шуд, мерасонам. Ва Нурулло Алиев бошад, бар зидди Грант Доусон меҷангад дар Абудаби, дар Этиҳад Арена, бисту чандумай, ба фикрам, ки 24-умои октябр, 24-умои октябр дар Этиҳод Арена. Ҳозир ман аниқтараш мекунам, кадом рӯз ҳаст, чунки ин хеле муҳим аст, чунки ҳарифи Нурулло Алиев 24 октябр, 24 октябр дар Абудаби, дар Этиҳод Арена бар зидди Грант Доусон. Грант Доусон дар радабандӣ дар 15-ҳам чӣ қарор дорад, дар ҳамон 15-ҳам аз топ 15-и дар ҳамон вазни сабук қарор дорад, ки агар Нурулло Алиев ӯро шикаст диҳад 24 октябр, Нурулло Алиев алон дар ҳамон радабандии 15 қарор мегирад. Ва умедворем, ки соли оянда Нурулло Алиевро дар шояд ки радабандии 10 ё ки 5 бинем. Хеле ҷанговари хуб аст. Ва дӯстон, бинависед дар комментҳо: Нурулло Алиев шанс дорад бар зидди Грант Доусон, ки дар 15-ҳам радабандӣ қарор дорад? Ва фикратонро нависед. Чунки Нурулло Алиев ягон бор бохтагӣ нест, 12-0 аст ва ҳарифаш бошад, 24 бурд дорад, се бохт дорад ва як мусовӣ. Ба ҳар ҳол, ба Нурулло Алиев муваффақият орзу менамоем ва умедворем, ки ӯ рӯзи 24 октябр дар Абудаби дар UFC ҳарифашро шикаст медиҳад. Ва имрӯз Махачев ҳарифашро шикаст дод ва камарбандашро ҳифз кард ва мо ба ӯ табрик мекунем барои даст боло шиданаш ва умедворем, ки ӯ ҳамеша шикастнопазир ва қаҳрамон дар лигаи UFC мемонад. Ва, дӯстон, шурӯъ мекунем аз ACA, ки дирӯз дар Москав баргузор шуд ва чор варзишгари тоҷик дар он ҷо иштирок карда буданд. Шурӯъ мекунем аз Ҳафиз Сакибегов, ки бар зидди Висхан Қодиров баромад кард ва мутаассифона дар раунди аввал шикаст хӯрд. Ва баъди ин Ҳафиз Сакибегов ва мураббиаш гуфтанд, ки қабрғааш шикаста буд ва ба ин нигоҳ накарда, Ҳафиз Сакибегов гуфт, ки ман меҷангам. Ба фикри ман, ин як хатогӣ буд аз тарафи Ҳафиз Сакибегов. Ӯ бояд намеҷангид, чунки агар намеҷангид, шояд ки ӯро дар Душанбе дар охири октябр дар ACA муҳориба медоданд ва худашро дар Душанбе нишон медод. Ва мутаассифона бо қабрғаи шикаста ӯ баромад ва дар раунди аввал аз Висхан Қодиров шикаст хӯрд. Ва ба ӯ саломатӣ орзумандем ва умедворем, ки ӯ барқарор мешавад ва тамринҳояшро шурӯъ мекунад. Дуюм бошад, дӯстон, Меҳроҷ Мамадшоев бар зидди Павел Витрук. Дӯстон, Меҳроҷ Мамадшоев ин як ситораи нав дар ММАи Тоҷикистон, хеле хеле хуб аст. 11 бурд дорад, ой, бубахшед, ҳашт бурд дорад, як бохт. Ӯ бар зидди қаҳрамони лигаи ACA Павел Витрук ҷангида, бо қарори якдилонаи доварон ӯро шикаст дод. Ва умедворем, ки Меҳроҷ Мамадшоев дар оянда қаҳрамон хоҳад шуд. Шояд ки ӯ дар Душанбе охири октябр биҷангад, чунки хеле хуб аст. Қадаш барои ин вазн қадаш хеле баланд аст ва ҳарифонашро ҳамеша дар фосилаи дур мегирад ва мезанад. Ҳамон стилаш бар як ҷанговари UFC монанд аст. Исмашро фаромӯш кардам. Сарашро ҳамеша ранг мекунад, як ҷанговари UFC. Агар кадме ки дар хотирш бошад, нависе дар комментҳо, ки аст он. Як дар вазни сабук аст ва сарашро ҳамеша ранг мекунад. Хеле хуб росто меҷангад. Ҳамин Меҳроҷ Мамадшоев ба ӯ монандӣ дорад стили ҷангиш. Ва Осимхон Раҳмонов, Осимхон Раҳмонов бар зидди Томаш Дек, Томаш Декро шикаст дод бо тариқи нокаут. Ва хотиррасон мекунем, ки Осимхон Раҳмонов ба ғайр аз ҳамон маблағе, ки бояд барои ҷангаш мегирифт, бо 20 000 доллари амрикоӣ тӯҳфа гирифт, барое ки нокаути хуб кард, ҳарифашро бо тариқи нокаут бурд ва хеле ҷанги хуб кард. Ва Осимхон Раҳмонов шояд ки дар охири октябр дар Душанбе барои камарбанди лигаи ACA биҷангад, чунки ӯ ягон осеб надид ва ӯ гуфт, ки ман омода ҳастам, ки охири октябр дар Душанбе дар лигаи ACA барои камарбанд биҷангам. Умедворем, ки ин ҳамин хел ҳам мешавад ва Осимхон Раҳмонов шояд ки қаҳрамон шавад. Мо ба ӯ бурдбориҳо, муваффақият орзу менамоем ва барои даст боло шуданаш табрик мегӯем ва умедворем, ки ӯ барои камарбанд дар Душанбе меҷангад. Ва Фаридун Одилов, дӯстон, Фаридун Одилов бар зидди Алтинбек Мамашев аз Қирғизистон. Ин буд дуюмин ҷанги онҳо ва Фаридун Одилов даст боло шуд. Ман ин ҷангҳоро тамошо кардам ва Фаридун Одилов раунди аввалро бурд, раунди дуюмро бохт ва раунди сеюмро бурд. Фаридун Одилов хеле хуб ҷанг кард. Дӯстон, барои ман Фаридун Одилов дар ҳамин вазн агар бимонад, вазни 83 килограмм бимонад, хеле хуб аст, чунки ҳам суръати хуб дорад, хеле хуб меҷангад ва барои ҳарифонаш қавитар аст, чунки ӯ агар вазни боло равад, 94 ё ки 100, ҳарифонаш бузургтар ҳастанд ва қавитарам ҳастанд. Барои Фаридун Одилов камтар баъд хастарам мешавад. Дар вазни 83, 84 Фаридун Одилов хаста намешавад ва суръати хуб дорад ва бартарӣ дорад аз ҳарифонаш. Ва Фаридун Одилов дар охири баъди Ғолибият ба даст оварданаш гуфт, ки ман мехоҳам дар Душанбе дар лигаи ACA охири октябр барои камарбанд биҷангам. Ва мебинем, лигаи ACA ба кӣ пешкаш мекунад барои камарбанд ҷангидан: барои Осимхон Раҳмонов ё ки Фаридун Одилов. Ва, дӯстон, дар ҷанги асосӣ Амир Али Акбарӣ аз Эрон шикаст хӯрд, мутаассифона. Ӯ бояд гӯштин мегирифт ба ҳарифаш ва росто ҷанг намекард, чунки ҳарифаш хеле буланд буд ва росто хеле хуб ҷанг мекард. Ва бояд Амир Али Акбарӣ аз аввал гӯштина шурӯъ мекард, гӯштини тарзи озод, ва дар замин ҷанг мекард, беҳтар буд барои ӯ. Ва мутаассифона ӯ шикаст хӯрд. Ин варзиш аст. Ва ба ҳар ҳол се варзишгари тоҷик дастболо шуданд: Мероҷ Мамадшоев, Осимхон Раҳмонов ва Фаридун Одилов. Ва дирӯз Самандар Муродов дар Амрико дастболо шуд. Ин як ҳамон ММАи тоҷик хеле рушду равнақ ёфтааст ва хеле боло ҳам рафтаастанд. Иншоллоҳ, ки мо шояд то охири сола дар Тоҷикистон, шояд ки уже алон дар лигаи ACA қаҳрамони тоҷик пайдо кунем. Дӯстон, фикратонро дар ин бобат нависед: кӣ шанси зиёдтар дорад, Осимхон Раҳмонов барои қаҳрамон шудан ё ки Фаридун Одилов, ё ки Аъзам Ғафуров? Ӯ ҳам бояд биҷангад дар Душанбе. Барои ҳамин, дӯстон, ба варзишгарони тоҷик дар комментҳо муваффақият орзу намоед, онҳоро табрик кунед ва дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед. Ман кӯшиш мекунем, ки зудтар ба шумо ҳамеша зиёдтар хабарҳои варзиширо бирасонам, чунки вақтҳои охир ман хеле зиёд ҳамон корам зиёд буд ва наметонистам, ки ҳамеша ба шумо хабарҳоро тезтар бирасонам. Ва умедворам, ки дар оянда инро ман ислоҳ мекунам ва ба шумо зиёд хабарҳои варзиширо мерасонам. Инҳо буданд хабарҳои варзишии ҳафта. Ман ҳамон ҷанги пурраи Самандар Муродовро дар ҳамин канали худам гузоштаам, шумо метавонед онро тамошо кунед. Мутаассифона, бесадо аст, чунки агар садоашро мемондам, шояд ки маро блок кунанд, каналамро блок кунанд, чунки авторский права гуфта иҷозат нест. Барои ҳамин ман ӯро бесадо мондам. Ба ҳар ҳол шумо метавонед инро пурра тамошо кунед ва аз ҷанги Самандар Муродов лаззат баред. Дӯстон, дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед. Худо ёру ёваратон бод, то умеди дидор.